рустам раҳмонов кист? як ҷавони ноозмуда, як ҷавоне ки ҳатто маълумоти олӣ надорад ва он дипломе ки гӯё ки рустам аз донишгоҳи миллии тоҷикистон гирифтааст, ин як дипломи сохтааст, барои ки ягон рӯз рустам дар донишгоҳи миллии тоҷикистон хондагӣ нест. барои мисол қариб 4 сол рустам дар чӣ мехонд? Гӯё ки дар амрико мехонд. ва дар амрико дар як кишвари озод воқеан, масалан на пул, на пора, на ришва, на писари президент будан ба рустам кӯмак накард ва рустам қариб 3 ё 4 донишгоҳа дар амрико тағйир дод ва ба дасти холӣ, бо мағзи холӣ, бо сари холӣ баргашт ба Тоҷикистон. баъди чанде бор рустам фиристонданд ба олмон. дар унҷа ҳам хонда натонист. пули зиёде барои ва харҷ карда буданд, ҳамроҳаш ҳам хизматгоро буданд, ҳамроҳаш ҷондоро буданд, телехарини иттилоъ. аммо рустам натавонист ки дар Германия ҳам маълумоти олӣ гирад. баъдан омад Москав. Москав намедонам ба кадом фиребу найранг дар беҳтарин донишгоҳи Москав, университети давлатии Москав ба номи Ломоносов дохил шуд. ман худам ҳам дастпарвари ҳамин донишгоҳ ҳастам. донишгоҳи рақами 1 воқеан шӯравии собиқ ва имрӯз Россия буд. ман шарм мекардам як бесавод, як авбош ҳам дар ҳамун донишгоҳе мехонад ки бисёр бузургон хонданд, дар донишгоҳе мехонад ки ман дар он ҷо таҳсил кардам. ва хушбахтона шунидам ки баъди чанде рустамро аз ин донишгоҳ ҳам ронданд. сабаби рондани рустам чӣ буд? рустам ба дарсҳо намерафт, ҳамеша ҳамроҳи духтаро сайру гашт мекард ва бештари вақташро дар казинои Корстон мегузаронд. ва дар ин казино шоҳидон нақл мекунанд ки рустам то $100,000, $200,000, то $500,000 дар як шаб дар казино, дар қиморбозӣ бой медод. баъдан ки дар бораи гашту гузорҳо, дар бораи айёриҳо ва дар бораи оварагардиҳои писари президент муайян шуд, рустамро боз бурдан ба Душанбе. аҷиб аст, танҳо ба хотири он ки рустам дар МГУ, яъне дар университети давлатии Москва ба номи Ломоносов хонад, Раҳмонов бо баҳонаи он ки дӯсти ректори университет бошад дар Тоҷикистон, ба хотири писараш филиали МГУ кушод. чандин бор академик Садовничи меҳмони Раҳмонов буд, ба хотири он ки рустам дипломи МГУ гирад. ва рустам дипломи МГУ ам гирифта натонист. омад Душанбе, ба Душанбе барои ва як диплома дар донишгоҳи миллӣ супориданд. агар гапи ман ноҳақ бошад, гапи ман нодуруст бошад, ман мехоҳам ки 3 нафар донишомӯзи курси 3, такрор мекунам, на академик, на профессор, 3 нафар донишомӯзи курси 3 аз рустам имтиҳон гиранд. ман боварӣ дорам ки на ба русӣ, на ба инглисӣ ва на ба тоҷикӣ рустами раҳмон ҳатто иншо навишта наметавонад. имрӯз мо чӣ мебинем? рустам депутати шаҳр буд, рустам яку якбора роҳбари федератсияи футболи Тоҷикистон шуд. баъдтар мебинем ки рустам як ҷавоне ки 25 ё 26 сол дорад, як ҷавоне ки танҳо дар кӯчаҳои Нью-Йорку, Вашингтону, Москва мегашт, имрӯз ҷонишини раиси гумрук аст. аз ин пештар мудири як бахши муҳим, мудири бахши мубориза бо контрабанда дар гумруки Тоҷикистон буд. ин аз чӣ нишон медиҳад? ин чӣ нишон медиҳад? ин нишон медиҳад ки Раҳмонов, ҳукумати Раҳмонов аз инсоф заррае огоҳӣ надорад.